Merhaba ya şehri Ramazan, merhaba. Ey imana kuvvet veren, gönüllerden kederleri silip götüren, ati için ümitler bahşeden, ulvi, kutsi, samimi ay. Her günün bir yevm-i zafer, her saatin bir saat-i sürur, bayramın bir id-i pür gurur olsun. ассалому алайкум кадбонувани азиз, ин ифтор мо барои дуюм таоми тантунӣ омода кардам. умуман ҳар чизе ки рӯзадорон аз ман хоҳиш мекунанд ман омода мекунам ва оилаи мо ки 4 нафар аст барои рамазон боз хӯрокҳоро камтар тайёр мекунем, зеро ки исроф нашавад. барои ҳамин аз ним кило гӯшт тантунӣ тайёр мекунам ва рамазон ки ҳаст обашро бисёртар меандозаму мегузорам 1 соат паст биҷӯшад. ва баъди он биринҷоба тайёр мекунам ва бештар дар рамазон мо биринҷоба тайёр мекунем, барое ки ин ғизои фоидаовар аст. худи биринҷ ва сирпиёз ин хеле ки мегӯянд антибиотики табиӣ ҳаст. барои ҳамин ним пиёла, барои 4 нафар ним пиёла биринҷ мегирам, 1 сирпиёз мегирем ва ҳамаро вақте ки биринҷ ба ҷӯш даромад сирпиёзро илова мекунам. ва дар бораи фоидаоварияш мегӯям ки вақте ки мо рӯза мегирем, баъди рӯзадорӣ биринҷ қобилияти пок кардани баданро дорад. дар бораи фоиданокии оби биринҷ барои бисёри бемориҳои меъдаву рӯда ва махсусан бо сирпиёз агар пухта шуда бошад, боз ин як доруи табиӣ ҳаст ва барои шахси рӯзадор аввал бо ҳамин таом рӯза кушодан бисёр фоиданок аст. хуб мемонам он 15 дақиқа биҷӯшад ва то ин вақт аллакай таоми мо обаш пурра хушк шудааст ва ба он 1 пиёзро хурд карда меандозам ва 3 дона помидорро ҳам хурд карда помидорҳоро пустҳояшро мегирем, пусташро тоза карда мегирем ва пиёзу помидорро андохта 1-2-3 дақиқаи дигар дам мепартоям. ба хотири он ки рамазон ки ҳаст кӯшиш мекунам ки мулоимтар биёяд, то ки ба меъда зарар накунад. ва бо хоҳиши духтарчаам барои ӯ камтар салати оливетаро мекунам, вале мо ҳасиб намехӯрем. барои ҳамин як қисмашро омехта карда беҳасиб мегирам ва барои худаш камтар ҳасиби ҳалол гирифтам, камтар барои худаш аз ҳасиб омехта мекунам. биринҷобаи мо омода шудааст ва инҷо ман оташро хомӯш мекунам ва дар охир кабутӣ меандозам. бо кабутӣ кӯшиш кунед наҷӯшад, набошад рангаш бисёр сабзи, бисёр ранги бад мекунад ва камтар маззаи талхӣ мекунад. барои ҳамин намак меандозем кабутӣ ва оташро хомӯш мекунем ва то омода шудани таоми дуюм рӯяшро печонида мемонам, баъдан мекашам.